Алейкум, ман директори маркази ҳамбастагиҳои бемории кӯдакони ноҳияи Вахш дар асоси фармоиши Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳури Тоҷикистон айни ҳол дар ноҳияи Вахш оиди чен кардани қаду вазни кӯдакон, гирди атрофи сари кӯдакон, бозуи дасти кӯдакон, яъне ки корҳо рафта истодааст. Мақсаду мароми мо дар оянда пешгирии қадпастӣ дар кӯдакон, пешгирии камхунӣ, яъне ки дар бораи гузарондани давраи дуюми тақсимоти ғилофакҳои витамини А дар ноҳияи Вахш давом карда истодааст. дар баробари ин ҳам синамаконии кӯдакон, ҳам камвазнии кӯдакон, ғизодиҳии кӯдакон, ғизои сунъии кӯдакон корҳои фаҳмондадиҳӣ рафта истодааст. дар асоси фармоиши рақами 55 шаҳри Бохтар дар бораи гузарондани давраи дуюми тақсими витамини А ва хокраи спринклс дар кӯдакони аз синни 6 моҳа то 12 моҳа ғилофаки витамини А ранги кабуча дорад. барои пешгирии яъне ки тартиби додани витамини А, барои тақсимоти дурусти ваи витамини А рӯйхати кӯдакон бояд тартиб дода шавад. ба падару модарон тавсия дода мешавад ки ҳар як кӯдак аз 1 сола, аз синни 1 сола то синни 5 сола бол дар ноҳияи Вахш дар асоси фармоиши Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бохтар ва менеҷери касби ноҳияи Вахш, роҳбари шуъбаи муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Вахш айни ҳол дар ноҳияи Вахш тақсимоти витамини А, хокаи спринклс рафта истодааст. мақсаду мароми мо витамини А барои пешгирии бемориҳои рахит, барои пешгирии камвазнӣ, барои пешгирии лоғарӣ рафта истодааст. кӯдакча аз синни 6 моҳа то 12 моҳа ғилофаки сурхаки витамини А-ро бояд истеъмол кунад дар рӯз 1 маротиба. витамини 200 000 воҳиди байналмилалӣ, яъне рангаш сурх, кӯдакони аз синни 1 то 5 сола бояд дар рӯз 1 маротиба истеъмол кунанд барои пешгирии хирашавии чашмон, барои пешгирии нобиноӣ, барои пешгирии камвазнӣ. яъне ки дар оянда кӯдак агар ҳамин витаминро истеъмол кард, дар оянда ба бемориҳои лоғарӣ, бемориҳои камвазнӣ, камхунӣ гирифтор намешавад. яъне ки иммунитети кӯдак агар паст бошад, истеъмол кунад, дар оянда иммунитети кӯдак яъне ки барқарор мешавад, баланд мешавад. иммунитети кӯдак дар узвҳои ҳозимаи кӯдак ҷойгир шудагӣ аст, яъне ки узвҳои ҳозима, узвҳои бемориҳои нафаскашӣ ҷойгир шудааст. агар кӯдакча истеъмол кунад, яъне ки дар оянда чашмонаш равшан, пешгирии ақибони рушди дохили батниро пешро мегирад. хокаи спринклс, яъне хокаи микронутриенти омехта спринклс номида мешавад. дар таркиби ин омехта витамини B1, рибофлавин, витамини пироксина гидрохлорид, цианоколамин, зардии тухм ҷойгир шудааст. хокаи зардии тухм кӯдакча истеъмол кунад агар, яъне ақли кӯдак расо мешавад. дар оянда ҳам афзоиши кӯдак, нухти кӯдак хуб мешавад. барои пешгирии камхунӣ, камвазнӣ бениҳоят фоидаи худро мерасонад. сабабҳои чӣ сабаб мешавад ки кӯдакча дар оянда кам вазн, ба лоғарӣ, сустақлӣ гирифтор мешавад? якум сабаб дар он аст ки зани ҳомиладор дар давраи ҳомиладорӣ бояд ғизои ҳомиладориро истеъмол намояд. яъне ки давраи якуми ҳомиладорӣ, триместр мегӯянд, 3 моҳаи аввали ҳомиладорӣ, дуюм 3 моҳа, сем 3 моҳа меравад. дар 9 моҳи давраи ҳомиладорӣ бояд модари кӯдак вақте ки дар батни вай фарзанд аст, бояд ғизои дуруст истеъмол намояд. яъне ки тарзи ташаккури ҳаёти солимро бояд иҷро намояд. ба корҳои вазнин гирифтор бояд нашавад. бояд ки ғизои дуруст истеъмол кунад, ба монанди картофелни пюре, пюреи картошкагӣ, пюреи сабзавотӣ, пюреи кадугӣ, сабзавотҳо, ғалладонагиҳо, ба монанди луби, нахӯд, ҳамиро бояд истеъмол намояд ки кӯдаки солим яъне ки ба дунё ояд. баъди таваллуд сабаб дар он аст ки барои чӣ кӯдакон камвазн таваллуд мешаванд? барои он ки дар давраи ҳомиладорӣ модари кӯдак ғизои
давраи ҳомиладориро дуруст истеъмол наменамояд. Хамириҳо бисёр истеъмол менамояд, ба монанди мисол манту, отала, гарсус, орди сафед дар давраи ҳомиладорӣ мумкин нест. яъне ки нони кам истеъмол кардан дар кор, меваю сабзавот бисёртар истеъмол кардан дар кор. якум намуди камвазнӣ сабабаш. дуюм намудаш яъне ки ғизои сунъӣ ҳаст модаре ки то синни дусолагӣ шир дорад, ҳаст модаре ки то шашумагӣ нарафта шираш хушк мешавад. яъне ки ғизои сунъӣ ба кӯдак дар оянда ба камвазнӣ гирифтор бурда мерасонад. ана сабаби асосӣ дар ҳамин аст. дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо чӣ хеле мегӯян офтобрӯя ки ҳастем, ғизоҳое ки дар мо ҳаст, масалан мегирем себ, себи ширин, себи турш барои кӯдак фоидаи хуб дорад. ғалагиҳо, куфтаҳои сабзавотӣ, яъне ки гашниш, укроп, ҳаминро истеъмол кардан дар кор. мо мардум фақат нон истеъмол мекунем, хамирӣ бисёр истеъмол мекунем дар болои дастархон, ба монанди капуст, шалғам, шӯрбо, луби шӯрбо, каду шӯрбо, наш шӯрбо истеъмол наменамоем. анами сабаби асосӣ мешавад ки фарзандои мо духтаро писаро дар оянда ба сустақлӣ нуқшон сус мешаванд. Зарди тухм шарт ва зарур аст барои устухонҳои кӯдак, барои такягои дастгоҳи, яъне ки опорно-двигательный аппарат мегӯянд, системаи такягоҳу ҳаракати кӯдак. Зарди тухм, сафеди зардиш қади фоидаи бениҳоят хуб дорад. ғалладонагиҳо албатта истеъмол кардан шарт ва зарур аст. пюреи сабзавотӣ, куфтаҳои, яъне чӣ мегӯем, картофелни пюре, картошкаро мисол пухта, обпаз карда, баъд ғавҷида, мулоим карда ба кӯдак додан лозим аст. шарт аз миқдори кам сар кардан дар кор.